садреддин айнӣ ва нақши он дар рушди адабиёти муосир. Ба муносибати гиромидошти қаҳрамони Тоҷикистон поягузори адабиёти муосири тоҷик устод Садреддин Айнӣ ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор шуд. Ин иқдом бо дастандаркории Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садреддин Айнӣ рӯйдаст гирифта шуда, дар кори он олимону муҳаққиқон, адабиётшиносон, дӯстдорони осори устод Айнӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. Қабл аз оғози чорабинӣ иштирокчиён аз дастовардҳои ҷавонони донишгоҳ ва осорхонаи навтаъсиси ин даргоҳ, ки дар он ҳамчунин осори пурғановати устод Айнӣ маҳфуз нигоҳ дошта шудааст, дидан карданд. Қисмати назариявии чорабинӣ бо пешниҳоди филми кӯтоҳмуддат доир ба фаъолияти устод Айнӣ ва саҳми он дар рушди адабиёти муосири тоҷик оғоз гардид. Нотиқон дар бораи ҳаёту рӯзгор ва фаъолияти ибратомӯзи ин нобиғаи олами илм ибрози сухан карда иброз доштанд, ки саҳми Садреддин Айнӣ дар таърихи фарҳангу адаби муосири тоҷик бо осори гаронмояи адабию бадеӣ, мулоҳизоту афкори адабию эстетикӣ, ки саршор аз эҳсоси ватандӯстӣ ва ҳуввияти миллӣ ҳастанд, ҷойгоҳи махсус дорад. Воқеан осори устод Айнӣ, пайкори устод Айнӣ ва он иқдомҳои мондагоре, ки дар таърихи миллати мо устод Айнӣ анҷом доданд, барои ҷавонони имрӯзаи мо ҳам омӯзанда аст, ҳам намунаи ибрат аст, ҳам сарчашмаи маърифат ва худшиносии худогоҳии миллӣ мебошад. Саҳм ва талошот дар роҳи расидан ба ҳадафҳо. Устод Айнӣ дар ташаккули шахсият ва симои нави халқи тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ хизматҳои бебаҳо анҷом додааст. Намунаи адабиёти тоҷик тазкираи тақдирсози устод Айнӣ аст, ки бо ҳамин мақсад гирдоварӣ шуда, мавҷудияти халқи қадимӣ будани тоҷиконро собит менамояд. имрӯз зиндагиномаи Садреддин Айнӣ барои ҷавонон намунаи олии ибрат буда, ватандӯстиву хештаншиносиро дар замири ҳар фарди ҷомеа бедор мекунад.